салом ба ҳама духтаро, хуш омадед ба канали мо. Канали мо танҳо барои занҳо дар назар дошта шудагиай. Тамошо кунед, занои меҳрубон. Имрӯз бисёри подписчикои мо медонад ки мо бояд тӯй равем. Барои мана тайёрии мо ана михел. Ози мо мерем. Бама шумо дар раҳу-раҳ гап мезанам, нишон метам ҳама ҷора. Бо мо бошед. духтаро нигоҳ кунед, мо ҳози саховат омадем. тӯй мо Колхозобод рафта истодем. Барои ҳамо айнҷа бояд мо такси дашинем. ҷа бо амраҳ дорем, якҷоя мешавем, я мошинда мешинем мерем. имрӯз ба фикрам ки мошин камтар ай дигар рӯзо, барое ки имрӯз ваяй студентҳо бисёртар хонаҳошон мераванд, ами қишлоқҳо, барои ҳамо мошин камтарака, бисёр мошинҳо аллакай рафтагиянд. ана михел тамошо кунед, и тарафу тарафора ма шумода нишон метам, кӯшиш мекунам. ҷа офтоб дар рӯпарои офтоб ҷо хушрӯ наомадестай камерада торик омадестай ай нури офтоба. тамошо кунед, ана таксиёра ко бинем ҳаст нест. ози ма шиштам бо шумода сёмка мекунам, мехтаро нишон метам. ана автобус будай, такси нест. яке ози шава мо автобус да мерем. духтаро ҳамо гапи худам шид. бинем ҷа мо автобус да шиштем. и автобус будай нархаш 20 сомон то Колхозободта. дайҷа мо шиштем. афсус ки вақте мо дуромадем ҷои ай тарафи треза тамоман холӣ набуд. барои ҳамо ай лав шиштама сёмка кардан намеша мутаассифона. дигар тарафоша тамошо кардан гире. бо ма шумода нишон метам. нигоҳ кунед, ами автобусо нав буромадагӣ буд, фақат рекламаоша мекардан. на дӯстои азиз, мо аллакай расидем. мана салом Колхозобод. ана михел бинед гирду атрофа. рости гап ма и тарафо ана 7 сол шид нав омадестам. 7 сол пеш омадагӣ будем ҳамроҳи хуҷаинам. наку бо тӯй омадем. инҷа камакак ма шуморо тайёриёи ами пухтупазои ами хонавода нишон тиям. бинед салат ай ҳама дами нағз ами дастархон ҳамаш салат бошад духтаро. ана кулчаҳо, и кулчаҳо ҳар кас пухтагӣ ай ҳар хела кулчаҳо. тамошо кунед, бинед беҳад кулчаҳои бамазза, кулчаҳои тоҷикии худмон. инҷа мо ози шиштем. айраҳ омадем шиштем, камакак дам гирем, як пиёла чой бихӯрем. гуфти гапо. на тамошо кунед, инҷа торт пухта будан, ино чанд намуднаи хӯришошон. ҳамура ма шумода кам-кам нишон метам ки видеои мо ҳархела шава, видеои мо интересни шава. тамошо кунед, бинед ки ина духтарои мо ҳозир чӣ хел ҳунаро доранд. бинед, ма медонам бисёр каналҳоро тамошо мекунам. рости гап духтарои тоҷикои худмона беҳад чизои нағз, беҳад чизои ами вай необычный, чӣ хеле меганам, халео мепазанд. ана бозори ай ба фикрам слоёный. ҳамора мебинам. аҳсан ба шумо духтарои азиз. наҷа самбусора бинед, хай самбусо камакак вай омадай. ана тамошо кунед, якем мо самбуса хӯрдем, беҳад мазаш хушро омадаги ай самбусора. инаи гулшам ҳаста. нам хел ана иҷа дидед орзуқои мора. баъд ана як меҳмон ана хеле овард. ба назар ман хушрӯ тофт, бофтагӣ. амира гуфтам сёмка кардам, шумода нишон тиям. иҷа айёра духтаро бинед, арӯсда ина хеле падарка овардаи холаи арӯс. анами вайёра ма гуфтам шумода нишон тиям да бозор ки намондан сёмка кунӣ. инам хелео 300 сум, 200 сум, 60 сум, бо 500 сомонашам будай. ана ира тамошо кунед, ма чӣ хеле гуфта будам. анами куртора духтоша нишон метам шумора. касе видеои харира дида буд, и материалҳоро дида буд. нигоҳ кунед чӣ хел вай кадагиян украшения. анаи курташ хушрӯ украшенияш. диде
ҳозир бо ядти дигаша нишон метам. Киртош ҳамаш нест, фақат ами 4 донаяй. Барои дигар киртора мо аллакай равон кардагием хонаи домод. Бисёр чизои арӯс аллакай рафтагиай. Инҷа мо чодар задем. Ишав духтаро никоҳай. Барои ҳамон аллакай чодара зада мондагиан тайёр. тамошо кунед духтаро азиз, агар касе да ҳамхели видео маъқул боша, видеои мисол ман видеора барои чӣ мекунам? Барое ки бисёри ай духтаро хеле шида дурай ватанан, барои анаму духтаро мекунам, барои анаму подписчико мекунам ки ваё кам кам тамошо кунанд. Медонам ки айтуёи тоҷикӣ қафо мондагиан, кам кам ҳамроҳи мо тамошо кунед духтаро. Инаҷа мо хонаи домода тайёриша дидестем. ҳозир бояд домод биёя. анами хел и як рӯз пешай туяй рӯзи янгоҳо чӣ хеле меган. амхе ҳозир бо чанд чизи дига бояд тайёр кунем. монем нигоҳ кунем ин болора бинед ё бо хушрӯ кардиян муфак ҳозир ҳар як чизои биромадагие ки тамошо кунед духтаро. курпа тахти арӯсӣ ҳозир мо арӯсака дао хона соз кардиста будан дугунош. ҳозир мерем уҷа боз сёмка мекунам. ина аллакай мо арӯсака тайёр кардем и барои шаби никоҳай. нигоҳ кунед ҳозир янгоҳо бояд биёянд. салом духтаро, ана ин саҳар соати 5 саҳарай ам хе боронай дах дира бине борон чихе боридестай. мо дина туи монадай ҷа гузарондем. ҳама меҳмонора қабул кардем. ирӯз навбати туи домодай. домод меояю арӯса мегира мерава. навбати мода нағз ака гузашт офтобӣ кати и борона бинед чихе борон боридестай саҳар кати. духтаро ина иҷа мо тайёрӣ дестем чизое ки бояд очаи арӯс бара ё асосан ҳама чизошон қариб бурдагиай. бо якде чизое ки намисол монда буд, якде чизое ки бо падарка омад, ҳамора озир инҷа ҷамъ карда тайёр кардестем ки баъд очаи арӯс баъд яки арӯса бурдан баъд ура бибаранд. духтаро нависед шумо расмои шумо чӣ хеле ай. ман хе медонам ки дар ҳар минтақаҳои хидмон дар ҳар минтақаҳои тоҷикистон ҳар хел ами туёра ҳар хел расмо кати мекунанд. анам хел аймора шумо бинед бо айхтонам нависед. ана духтаро мо иҷа арӯса овардем. иҷа ҳами салони ҳамиё будай дар бозоршон бозори колхозободда. иҷа озифата намепӯша арӯси мо дертар мепӯша. мо иҷа фақат барои созкуниш овардем. ана тамошо кунед. ман гуфтам ки и фатора шумо да нишон тием чӣ хеле фато биромадай. мада беҳад сарандозошон маъқул шид. чӣ хеле сарандозои хушрӯ биромадай. бинед ай фатода сарандозош хушрӯ рости гап. нига ҳам инаи ҳозир чанд духтаракода дидам ам хали инам хали фатои золушка меган ира чӣ меган модда будай ҳозир. тамошо кунед. ё ҳамаш бо айтагаш чихол дораву остин дора. ина тамошо кунед чанд намуд ҳамаш қариб некем ами слоновая костай. ами рангаш сафед нестаю слоновая кост. бинед чихе ҳар хела сангборон дида духтаро. ҳозир иҷа арӯса соз кардестиян. амра мо нигоҳ кардестем. амра омадем катиш. иҷа яду духтараки дига кати. ҷора бинед духтаро бо я бори дига тамошо кунед. ҳар рӯз ҳар мода мебирояд дидед. исол модадаанам хеле ёбудай. ам хеле фато. инҷа ҷои шиштай. ёра бин. ануш боша барои чойгаштак. сирхиш касе ки чойгаштак мекунад барои ҳамо. иша бин. ай поён муҳрош кашов. анаи қариб тамом кардан ини прическара.
ози ай боло тур меандоза арӯс. Баъд мерем оҳиста оҳиста хона. ози уже бояд домод биёя. амра мо анака тайёр шудестем. мехезем мерем хона. ози шумо тамошо кардан гиред духтаро. И каронора бинед, и диадемора бинед. Чӣ хеле биромада. Поёнда як гала буд. Гуфтем хай ҳамёша бироред. Мо кани бинем. И фаташа баъд ҳамин духтар меоя дар хонаи арӯс мепӯшонаша. ина духтарро аллакай арӯса оварданд хонаи домод. мошин ай ҳамоояй тамошо кунед. ҳозир ман дигар чизора бо нишон метам шумода. ина бинед ё домда будиям. ана пояндозора партофтан. ина ҳама ҳамсоё ҳама хештабор ҷамъ шидян. арӯсана фуровардан. нигоҳ кунед пояндоз. ҳозир пояндоз кашак ба фикр меша. не падезошонам хушрӯ кардян ё барои тӯй. хайрият хонашон 1 метраш будай. дарав расидем. ина духтаро мо хонаи қидода шиштем. моям янга омадем. чӣ хеле меган кампиракҳои хидмон. ҳамҷа шиштем. ҳозир қаг истан руғанрезон меша. ба берун мебурорум. шуморо нишон метам. ино набинед. ҳунари мо гилай. охи ҳунари занои тоҷик дасташон гилай. нигоҳ кунед. ани берун ё равғанрезон мекунам. баъд ози расми ёра мебинем чӣ хеле ай мо дига хелай ай ё дига хелтар будай. шумоям духтаро тамошо кунед ба нависед ки ай шумо чӣ хелай тӯи шумо чӣ хел гузашта буд. пояндоза андохтан. ози арӯса мебуроран. баъд мебинем ҳама хештабор ҳамсояҳо боз ҷамъ шиданд. арӯсака буровардестиян. духтаро ман пешакӣ мегум тонаки ман нишон наметам рӯи ҳамин одамора. шумо мара бифаҳмед. барое ки мисол интернет ҳар кас розӣ намеша. фақат хостум шумодан ки нишон дихем расми русумаю анами чизора шумо бинед. оз як бояд хуштоман калониш биёя. шумо тамошо кунед. маям тамошо биндан. سه بار ببردارم میمونه تمام. غازی هم خیلی میکنه. حالا سه بار ببردارم خلاص. هم رو هم نده دستش رو. همه کسی رو هم در دو آر. بشی جا خیلی رسم خیلی بشی. اینجا آمده رسم رو بشه. یه منو ده. منم خوشش کردم. من خواستم خیلی برداریم در زمین میمونه تمام. خیلی پیش میشوریدن عروسک‌ها کلچه میشوریدن. حوزی خیلی نیست. انا یودا که داریم یودا همه عروس آقا میستن نه حضرت هم رسمی مثال دومودکت همه خیچه اناکی ایجاد روبینون سرشید دیده ایجاد همه خیش تبوری دومودستای یکون روبینون میتیاو انا ایجا مو یکون چیزی ایجا با مو سرشونه سفید کردستیم مولدو دستیم تماشو کنه این گذشت توی ما روزی توی دوام داره دخترو مشمو دار همش که خیلی گویا که شمایم اشتراک کردید کتیما در توی برای همون مجوشا اسیون کردمون شما
ана духтаро мо баъди рубинон аруса хона дровазан ҳамон одаме ки да ҷои ҳамо фато кор мекард ҳамо духтарак омад аруса ёрдам кард либосоша иваз кард либосои бояд сари тахт биромаданша пӯшонду бо намедонам дигар ороишотша ба анҷом расондак. анаку мо ҳозир равон мешавем тарафи ресторан тарабхона биё якҷоя мерем мебинем ма шумо дар оҷа бо нишон метам уҷа чӣ хелай инам ма гуфтам камака касе ки ай ҳамин тарафҳои колхозоботай бинада ғарибиёяй барои ҳамон раҳора камакак ма шумо да сёмка кардам ки бинан мисол касое ки дер боздидагӣ нестанд ҳамин тарафҳои хонаошона тамошо кунед. марҳамат. мо ҳозир меравем тарафи вай чапаев ном доштай. ана иҷора бинед чӣ хеле ана михел ана духтаро ираҳора тамошо кунед. инаи бозор будай иҷора бинед. як чӣ гуфтан мехоҳам ки ҳамин ҳозиро ман музика намемонам да ҳамин раҳай ки ҷое ки видео мекунам кӯшиш мекунам ки камакакам боша худам ягончира гап занам ягончира нишонтон тиям барое ки ҳозир хеле бисёр музикоҳо вай дора автоскриптава дора вақте ки монди музикора ҳамин дар видеот баъдам видеора мисол 2-3 соат мепартоӣ мешава агар музикаи автоскриптава дошта боша музикаи партутагӣ вай автоматически ҳамун вай видеот удалид мешава партуфтан барои ҳамо хеле ман кӯшиш мекунам ки ҳамин шумода камака вақте ки нишон додам худам ягон чиза дар бораш суҳбат кунам. инҷо мактабои калон хушрӯ доштиам ино тамошо кунед. иҷора бинед сӯхтастиан дом сӯхтастиан ҳама ҷо хубудӣ рафтастай боварӣ дорем ки якчанд сол ҳаст тамоман ҳама ҷо дигаргун мешавем зебутар меша омаде манам хеле тарабхона ё буда манам салон аки мо барвақт омадем зиёд тавдам наомада лекин беҳад хунмон куҷода мешинӣ ҳавои ухви ягон хештабори хунмон наомада и холам шуна хунмон тамошо кунед бинед ҳозир рангоно дар сари стол мекарди ку худат пур мекарди чанд нафар ҳисобакӣ баъд нишони меомад ҳамҷои аруса ақалан скатерто кашо иҷорам оро додиан анамхе вай кати шарико кати нигоҳ кунем ҷо ҳозир ҳама бояд одамо биёянд ҷобаҷо шаванд. вайшон тарабхона беҳад калон будай ним муш соз кардагӣ нест фақат ами ним шат яъне амо гуфтагиё ё соз кардан иҷа ё сартарошон доштай расми домода сартарошон мекардиянд мода нестай баъзе минтақаҳои худмонда ҳаст. барои ман духтаро бинед тамошо кунед анаҷа ҳози сартарошони домод рафтестай арӯз сози поёнтарак да истодагиай баъд домод мерава меёра баъд тӯи имрӯзаи ино оғоз меёва базми имрӯза оғоз меёва на тамошо кунед.